ассалому алайкум бинандагони арҷманд. боз як ҳафтаи зиндагӣ сипарӣ шуд ки рӯйдодҳо, ҳодисаю воқеаҳои гуногун ва рангорангро фарогир буд. мо таҳиягарони барномаи иттилоотиву ҷамъбастии ҳафтаи телевизиони симои шаҳри Панҷакент ба таваҷҷӯҳи шумо муҳимтарин хабару гузориш ва маводҳои таҳиянамудаи ҳамкоронамонро аз ҳаёти сиёсӣ, иқтисодиву иҷтимоӣ, фарҳангию варзишии диёри бостониямон ва кишвари хуршидиямон пешкаш менамоем. хизмати модар ватан барои ҳар як ҷавонмард қарзи муқаддаси шаҳрвандӣ ба шумор меравад. маросими гусели аввалин гурӯҳи даъватшавандагон аз шаҳру деҳоти Панҷакент ба сави қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон санаи 3 апрели соли равон дар пояи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо тантанаҳои хотирмон ва чорабиниҳои фарҳангӣ баргузор гардид. дар ин маросими бошукӯҳ даъватшавандагон бо либосҳои якхела, падару модарон, намояндагони ташкилоту корхонаҳо, роҳбарони ҳифзи ҳуқуқ, собиқадорони меҳнат, сарбозони байналмилал иштирок намуданд. ҷамъомади тантанавӣ бо садо додани суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз ёфт. раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ дар бораи ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода нисбат ба афсарону сарбозон фароҳам овардани шароитҳои мусоид дар қисмҳои низомӣ, муқаддас будани ҳифзи марзу буми ватан, иқдомҳои шоистаи ҷавонмардони шуҷои Панҷакент сухан гуфта, ба даъватшавандагон дар роҳи хизмат ба ватан роҳи сафед ва комёбиҳо орзу намуд. дар ин маросим даъватшавандагон, падару модарон, собиқадорони меҳнат дар бораи хизмати аскарӣ, рамзи шуҷоату мардонагӣ ва ифтихори ватандорӣ сухан гуфтанд. барои фаъолияти пурсамар, тарғибу ташвиқи ҳисси ватандӯстии ҷавонон ва саҳм гузоштан дар маъракаҳои даъват ба як қатор раисони ҷамъиятҳои деҳот, маҳаллаҳо ва дигар фаъолон сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравии мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент тақдим гардид. мавриди зикр аст ки дар курсҳои ронандагии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи шаҳри Панҷакент як гурӯҳ даъватшавандагон бо ихтисоси ронандагӣ ин курсҳоро хатм карданд ки ба онҳо шаҳодатномаҳои ронандагӣ супорида шуд. маросими нонгазон, барномаи фарҳангиву консертӣ бо лаҳзаҳои хотирмон ва фараҳбахш доир шуд. гузориши Сабрина Акрам ва Хайём Ҷураев, Исмоилҷон Холов, Нек Муҳаммад Мирҷонов ва Шаҳбоз Қурбонов. ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан нақшаи даъвати ҷавонон ба хидмати ҳарбиро дар рӯзи нахустин иҷро намуд. дар партави сиёсати ватандӯстонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дастурҳои муовини аввали раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан бо иштироки фаъолон ҷамъомад баргузор гардид. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода дар назди ҳозирин сухан гуфта, аз ҷумла таъкид намуд ки саҳми сокинони ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан дар таъмини амнияти озуқаворӣ, бозори шаҳр бо маҳсулоти кишоварзӣ, ободу зебо намудани маҳалли зист ба ифтихори 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, муҳимтар аз ҳама тарбияи ҷавонон дар рӯҳии ватандӯстӣ, омода намудани онҳо ба хидмати модарватан назаррас мебошад. дар ҳар як маъракаи даъвати ҷавонон ба хидмати ҳарбии ҷавонон бо эҳсоси баланди ватандӯстӣ омодагиашонро ба хидмат изҳор менамоянд. ин навбат низ 28 нафар ҷавонони ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан ихтиёран бо амри дил ва ифтихори баланди ватандӯстӣ ба комиссарияти ҳарбии шаҳри Панҷакент
муроҷиат намуда изҳор доштанд ки хидмати модарватанро сарбаландона ба ҷо меоранд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ба волидону омӯзгорони даъватшавандагон, роҳбарият ва фаъолони ҷамоати деҳот барои тарбияи ҷавонони ватандӯст ташкили дурусти маъракаи даъват ба хидмати ҳарбӣ изҳори сипос намуд ва ба даъватшавандагон, волидони онҳо, фаъолон тӯҳфаҳои мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳрро тақдим кард. дар доираи ҳамкориҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бо шарикони рушд дар шаҳри Панҷакент лоиҳаи беҳтар намудани таъмини оби нӯшокӣ амалӣ мешавад ва он дар арафаи анҷомёбӣ қарор дорад. Директори генералии корхонаи воҳиди давлатӣ хоҷагии манзилии коммуналии ҷумҳурии Тоҷикистон Давлатзода Усмонгул ба шаҳри Панҷакент ташриф оварда бо ҳамроҳии раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода ва дигар роҳбарони зерсохторҳои корхонаи воҳиди давлатӣ хоҷагии манзилии коммуналии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент бо фаъолияти пойгоҳҳои обкашӣ ва омодагии ҷиҳати ба истифода супоридани шабакаҳои обрасонии нав дар доираи лоиҳаи зикршуда шинос гардид. Директори генералии корхонаи воҳиди давлатӣ хоҷагии манзилии коммуналии ҷумҳурии Тоҷикистон Давлатзода Усмонгул бо ҳамроҳии раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода ва дигар масъулин нахуст бо фаъолияти пойгоҳи обкашии Сарафшон шинос гардида барои боз ҳам беҳтар намудани фаъолияти ин пойгоҳ ба масъулин дастуру супоришҳои мушаххас дод. Дар доираи лоиҳаи беҳдошти таъмини оби нӯшокӣ барои сокинони шаҳри Панҷакент дар мавзеи Хамертепа 2 ҳавзи калон дар асоси ин лоиҳа ва талаботи технологияи муосир бунёд гардидааст. Директори генералии корхонаи воҳиди давлатӣ хоҷагии манзилии коммуналӣ ва раиси шаҳр бо рафти корҳои иҷрогардида дар ин иншооти муҳим шинос шуданд. ҳамзамон таъкид гардид ки бояд пудратчони ин лоиҳа корҳои боқимондаро дар муддати хеле кӯтоҳ ба анҷом расонанд ва бояд корҳо бо як сифати баланд амалӣ карда шавад. ҳамзамон дар ҷараёни шиносоӣ бо фаъолияти ин соҳа директори генералии корхонаи воҳиди давлатӣ хоҷагии манзилии коммуналии ҷумҳурии Тоҷикистон Давлатзода Усмон ба зерсохторҳои ин соҳа корхонаҳои фаръии давлатии обу канализатсияи шаҳри Панҷакент хоҷагии манзилии коммуналӣ дастуру супоришҳоро ҷиҳати боз ҳам беҳтар намудани фаъолияти ин сохторҳо пешниҳод кард ва таъкид намуд ки бояд дар асоси дастуру супоришҳои роҳбарияти олии кишвар масъалаи беҳтар намудани таъмини оби нӯшокӣ дар шаҳри бостонии Панҷакент дар мадди аввал қарор дода шавад. раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода ба директори генералии корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии манзилии коммуналии ҷумҳурии Тоҷикистон Давлатзода Усмонгул барои ташрифи корӣ арзи сипос намуд ва изҳор дошт ки дар ҳамбастагӣ бо ин воҳиди сохторӣ ва ташкилоту корхонаҳои зерсохтори он дар шаҳри Панҷакент ҷиҳати сари вақт ва бо сифати баланд мавриди истифода қарор додани иншооти беҳдошти обрасонӣ дар шаҳри Панҷакент тадбирҳои зарурӣ андешида мешаванд. дар асоси дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешрӯи миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раисони вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳо, вазорату идораҳои кишвар вазифадор шуданд ки ҳар ҳафта рӯзи шанбе барои баррасӣ ва ҳалли мушкилоту муаммоҳои мардум рӯзҳои қабул ташкил намоянд. бо ин мақсад ҳар ҳафта аз тарафи раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ рӯзи қабули шаҳрвандон гузаронида мешавад. санаи 1
апрели соли равон дар толори хурди мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент таҳти роҳбарии раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ қабули навбатии шаҳрвандон баргузор гардид. дар он муовини раиси шаҳри Панҷакент, роҳбарони корхонаву ташкилот ва муассисаҳо, инчунин шахсони масъул иштирок доштанд. шаҳрвандон вобаста ба масъалаҳои гуногун ба таври рӯбарӯ ва суҳбати озод ба роҳбарияти шаҳр муроҷиат карданд. сокинони шаҳру деҳоти Панҷакент бештар бо масоили замин ва баҳси он, ҳимояи ҳуқуқҳои шаҳрвандӣ, сохтмон, кӯмакҳои иҷтимоӣ, ба таври ройгон ё нимагӣ табобат кардан, таъминоти оби нӯшокӣ ва полезӣ ба монанди ин масъалаҳо ба раиси шаҳри Панҷакент муроҷиат карданд. пас аз шунидани ҳамаи арзу шикоят, дархост ва муроҷиати шаҳрвандон, раиси шаҳри Панҷакент ба масъулон дастур дод ки ҷиҳати саривақт бартараф намудани мушкилоти ҷойдошта ва ҳалли онҳо тадбирҳои зарурӣ андешида шавад. ҳамаи муроҷиатҳои шаҳрвандон тибқи тартиби муқаррар намудаи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муроҷиати шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ қабул ва баррасӣ ва тибқи талаботи муайяншуда ба он ҷавоб дода мешавад. бояд гуфт ки вобаста ба арзу шикоят ва муроҷиати шаҳрвандон, мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ҳамеша тадбирҳои саривақтӣ андешида, баррасии ҳар як масъалаи он зери назорати қатъии раиси шаҳри Панҷакент қарор дорад. дар паёми шодбошии наврӯзии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёди боғу тогзор, сабзгардонии диёр аз оинҳои муҳими ин ҷашни аҷдодӣ унвон шудааст ва бо роҳнамоии раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар шаҳри Панҷакент низ ҳамасола дар ин самт корҳои зиёде анҷом дода мешавад. раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ бо мақсади ошноӣ бо фаъолияти хоҷагии давлатии фаръии ниҳолпарварии шаҳр аз он боздид намуд. иттилоъ дода шуд ки хоҷагии мазкур аз кӯҳантарин муассисаҳои соҳа буда ҳамасола ҳазорҳо бех ниҳолҳои навъҳои гуногуни мева ва ороишию сояафканро парвариш намуда ба хоҷагиҳои деҳқонию инфиродӣ, корхонаyu муассисаҳо пешкаш менамояд. барои ин мавсими ниҳолшинонӣ дар хоҷагӣ беш аз 46 000 бех ниҳолҳои гуногунро ба фурӯш омода кардаанд ва то кунун ҳазорҳо бех аз ин ниҳолҳо харидорӣ ва шинонида шудааст. ҳамчунин дар хоҷагӣ парвариши навъҳои барои минтақа наву нодири ниҳолҳо ва тухми онҳо дастрас ва парвариш карда мешавад. зимни боздид аз қитъаҳои ниҳолпарварӣ ба масъулини хоҷагӣ барои роҳандозии парвариши навъҳои нави ниҳол, гул ва буттаҳои ороишӣ, меваю ангур ки ба иқлими шаҳр мутобиқ аст дастур дода шуд. ҳифзи сиҳатии аҳолӣ аз масъалаҳои муҳимест ки дар паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба тавсеяи он таваҷҷӯҳи ҷиддӣ зоҳир шудааст ва иҷрои ин дастурҳо зери назари пайвастаи муовини аввали раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода қарор дорад. маркази тиббии шифо дар шаҳри Панҷакент дар соҳили рӯди Зарафшон дар мавзеи хеле зебо ҷойгир аст. раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ ҳангоми боздид бо рафти табобати беморон, таъмиру таҷдиди он шинос шуда, ба роҳбарияти марказ ҷиҳати дар муҳлати кӯтоҳ ва бо сифати баланд ба анҷом расонидани таъмири бино, муҳайё намудани шароити мусоиди табобат ва истироҳат барои беморон дастур дод. дар суҳбат бо табибони шӯъбаи эндоҷарроҳии беморхонаи марказии шаҳр ки дар бинои марказ ҷойгир аст, масъалаи беҳтар намудани шароити кору табобат, расонидани хидмати шоиста ва ҳирфаӣ ба беморон таъкид шуд. раиси шаҳри Панҷакент дар суҳбат таъкид дошт ки мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ҳамаҷониба табибонро дастгирӣ менамояд. гузориши Сабрина Акрам ва Ваник Муҳаммад Мирҷонов.
истифодаи босамари ҳар қитъа замини корам афзун намудани боздеҳи он дар маҷмӯъ таъмини амнияти ғизоӣ аз масъалаҳоест ки пешрои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳангоми боздид аз вилояти Суғд дар машварат бо фаъолон бори дигар таъкид намуданд. Дар ин самт бо роҳнамоии раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода низ корҳои зиёде ба иҷро мерасад. зимни сафари корӣ ба ҷамоати деҳоти Хурмӣ раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ нахуст аз заминҳое ки дар соҳили рости дарёи Зарафшон бо дастгирии мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр, соҳибкорон, бахши ҳифзи муҳити зист ва деҳқонон барои кишти шолӣ ба гардиши кишоварзӣ ворид карда шуданд дидан намуд. қайд гардид ки солҳои охир бо тавсеяи корҳои соҳилбандӣ инҷо наздик ба 200 гектар замини нав кушода дар он асосан шолӣ кишт мешавад ва ба кишт мутобиқ намудани қитъаҳои дигари замин идома дорад. зимни боздид ба масъулини ҷамоати деҳот истифодабарандагони ин заминҳо дастур дода шуд ки дар кӯтоҳтарин фурсат барои аз обхезӣ эмин доштани заминҳои кишт корҳои соҳилбандиро ба ҷо оранд. ҳамчунин дар ин сафар раиси шаҳри Панҷакент аз заминҳое ки барои кишти картошка пешбинӣ шуданд ва дар қисмати онҳо ҳоло кишоварзон кишт мекунанд боғи навбунёди дарахтони навъи зудрас дар деҳаи Сари Камар дида намуд. таъкид шуд ки дар иқлими инҷо аз картошкаи барвақтӣ ҳосили хуб гирифта дар ин заминҳо кишти такрории дигар зироатро низ ба роҳ мондан мумкин аст. дар маҷмӯъ ҳоло дар хоҷагиҳои деҳқонӣ ва инфиродии ҳудуди ҷамоати деҳоти Хурмӣ ҳар сол 600 гектар шолӣ парвариш мекунанд ва биринҷи Хурмӣ дар бозор харидорони зиёде дорад ва соли равон бо дастгирии шарикони рушд бунёди коргоҳи бастабандии биринҷ зиёд пешбинӣ шудааст. бунёди миллат аз маориф оғоз меёбад. таъкид шудааст дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии мамлакат. бо роҳнамоии муовини аввали раиси Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар шаҳри Панҷакент низ барои рушди пойгоҳи таълиму тарбияи насли навраз корҳои зиёде ба ҷо оварда мешавад. аз ҷумла бо дастгирии мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ҳоло таъмиру таҷдиди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 31 деҳаи озодагон идома дорад. раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ ҳангоми боздид аз ҷамоати деҳоти Хурмӣ барои ба анҷом расонидани сохтмони қисмати дуюми бинои таълимгоҳ шинос шуд. ба масъулони ширкати сохтмонӣ ки корҳои сохтмон, таъмиру таҷдиди таълимгоҳ ба онҳо вогузор шудааст, роҳбарияти ҷамоати деҳоти Хурмӣ, омӯзгорон, фаъолони деҳа дастур дода шуд ки барои дар муҳлати кӯтоҳ анҷом додани сохтмон ба тартиб овардани роҳ ва саҳну атрофи он намои биноҳои ҳамшафати таълимгоҳ чораҳои амалӣ андешида шавад. ҳангоми сафари корӣ раиси шаҳри Панҷакент бо рафти таъмиру таҷдиди маркази саломатии деҳаи озодагон ки бо дастгирии мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр ва шарикони рушд сурат мегирад. бунёди коргоҳи хурди дӯзандагии соҳибкор Гуландом Зиёдуллоева корҳои ободонӣ дар соҳи байни деҳа шинос шуда ба ташаббускорони онҳо сипос гуфт ва барои босифат анҷом додани ин корҳо дастур дод. дар Сари Камар замбӯруғ парвариш мекунанд. сокини деҳаи Сари Камари ҷамоати деҳоти Хурмӣ Завқиддин Шодиев ва ҳамсараш Зулфия Қаюмова дастури пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзодаро ҷиҳати истифодаи босамари ҳар ваҷаб замин бо камоли эҳтиром ва кордонӣ ба ҷо меоранд. раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ ҳангоми боздид аз ҳавлии онҳо дар деҳаи Сари Камари ҷамоати деҳоти Хурмӣ ба ин оила барои истифодаи босамари замини назди ҳавлигӣ изҳори сипос намуд. ин оила дар ҳавлиашон дар масоҳати 2 ҳисса 2 гармхона бунёд намуданд ва ҳоло онҷо ниҳолҳои бодиринг нашъунамо доранд. тавре соҳибхона иттилоъ дод дар як навбат аз як гармхона 150 кило бодирингро ба бозор мебароранд. таҷрибаи дигари ин оилаи кордон роҳандозии парвариши замбӯруғ аст. тухмии онро аз ҷумҳурии ҳамсоя дастрас намуда дар халтачаҳои полиэтиленӣ бо боқимондаҳои коркарди пахта дар як хоначаи хурд парвариш
парвариш менамоянд. Дар 6 моҳ ки муҳлати парвариш аст, онҳо дар маҷмӯъ беш аз 225 кило замбӯруғро ба харидорон пешниҳод мекунанд. тавре гуфтанд он бо нархи 60-70 сомонӣ ба савдо меравад ва талабгоронаш низ хеле зиёданд. зимни боздид аз ҷамъияти деҳоти хурмӣ раиси шаҳри панҷакент аз чанд коргоҳҳои хурди соҳибкорон дида намуда бо фаъолияташон шинос шуд. коргоҳи хурди коркарди чӯби Норхоҷа Раҳимов низ рӯзи боздиди раиси шаҳри панҷакент хеле серодам буд. ӯ бо харҷи 50 000 сомонӣ дастгоҳи чӯббурии истеҳсоли Русия дастрас карда эҳтиёҷи ҳамдиҳагон ва сокинони деҳаҳои атрофро мебарорад. сокини дигари деҳаи Озодагон Хуршед Валиев дар маркази деҳа маркази савдои барҳаво бунёд намудааст ва ҳоло ба харидорон маҳсулоти гуногуни ғизоӣ, саноатӣ ва бинокорӣ пешниҳод менамояд. рӯзҳои наздик дар ин маркази савдо мағозаҳои нав мавриди истифода қарор дода мешаванд. раиси шаҳр дар суҳбат бо соҳибкорон аз дастгирии ҳукумати мамлакат, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва шаҳри Панҷакент сухан карда, онҳоро ба васеъ кардани истеҳсолот, ташкили ҷойҳои нави корӣ, саҳмгузорӣ ба корҳои ободонӣ даъват намуд. муҳтавои дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки ҳангоми боздид ва иштирок дар тантанаҳои наврӯзии вилояти Суғд баён доштанд. дастурҳои раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ва вазифаҳои фаъолон оид ба иҷрои онҳо дар мулоқоти раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ бо фаъолони ҷамъияти деҳоти хурмӣ матраҳ гардид. раиси шаҳри Панҷакент баъди шунидани гузориши раиси ҷамъияти деҳоти хурмӣ ба ҳозирин ташаббусҳои ҷаҳонии пешвои муаззами миллатро ҷиҳати ҳифзи захираҳои об, вазъи сиёсии ҷаҳон ва минтақаро ёдрас намуд ва натиҷаҳои бозиди корӣ аз ҷамъияти деҳот мавриди баррасӣ қарор дода шуд. зикр шуд ки хоҷагиҳои деҳқонӣ, кишоварзон бояд аз ҳар қитъа замини кишти серҳосили соҳили дарёи Зарафшон барои истеҳсоли шолӣ ва дигар сабзавот картошка бо самар истифода намуда, баробари ин дар соҳилбандии дарёи Зарафшон ки ҳоло сатҳи об баланд нест, саҳм гузоранд. дар мулоқот ҳамчунин таваҷҷуҳи фаъолон ва сокинони ҷамъияти деҳот ба корҳои ободонӣ, таъмиру ороиши намои биноҳо, ба таҳсил дар мактабҳои миёнаи касбӣ ва олӣ ҷалб намудани хадмкунандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, пешгирии гароиши ҷавонон ба ақоиду ҳаракатҳои ифротӣ, бо муваффақият ҷамъбаст намудани маъракаи баҳории даъват ба хидмати ҳарбӣ ҷалб карда ба саволу дархостҳои ҳозирин посух гуфта шуд. гузориши Сабрина Акрам ва Ваник Муҳаммад Мирҷонов. хизмат ба модарватан ин қарзи ҳар як шаҳрванди ба нангу ба номуси кишвар аст. ҳимояи марзу бум ва ҳар як порча замини мамлакати азизамон аз вазифаҳои аввалин дараҷаи ҷавонони далеру шуҷои ватан ба ҳисоб меравад. бо қавӣ ирода ву шуҷоатмандӣ имрӯзҳо ҷавонмардони шаҳри босонияи Панҷакент сарбаландона ба комиссарияти ҳарбӣ омада худро ба сафи қувваҳои мусаллаҳ номнавис мекунанд. ман даъватшаванда Саидзода Шаҳзод аз ҷамъияти деҳоти Халифа Ҳасан маҳаллаи Девашти бо аризаи пешниҳод намудаи худ мехоҳам ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шуда айни ҳол дар мактаби ронандагии ташкилоти ҷамъияти мададгору мудофиа таҳсил намуда истодам. хизмат ба ватан қарзи ҳар як фарзанди ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. аз ҷавонон хоҳиш менамоям ки биёянд ба ватани худ содиқона хизмат намуда бо сари баланд ба назди падару модари хеш баргарданд. Тоҷикистон мекунам шукри каму бисёри ту, мекунам шукрона аз озарму аз озори ту. аз ту ман сарват намехоҳам, ватан ҳастӣ бас аст, бо хасу хорат баробар зиндагӣ кардан бас аст. яке аз ҷавоне ки ихтиёран ба артиши миллӣ худро номнавис кард, ин Ботурзода Раҷабмурод Ҷаббор мебошад. ӯ мисли дигар ҳамсолонаш дар ташкилоти ҷамъияти мададгори мудофиат дар шаҳри Панҷакент курси кӯтоҳмуддати ронандагиро аз худ мекунад. ман Ботурзода Раҷабмурод Ҷаббор бо хоҳиши худам мехоҳам ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон сафарбар карда шавам. қарзи ҳар як ҷавон хизмат ба модар ватан аст.
бояд гуфт ки имрӯзҳо дар ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри панҷакент зиёд аз 90 нафар даъватшавандагон дар курси кӯтоҳмуддати ронандагӣ ба таври ройгон таҳсил мекунанд ва минбаъд дар ҷузу томҳои қувваҳои мусаллаҳи кишвар бо сари баланд хизмат мекунанд. таҳсил дар курсҳои кӯтоҳмуддати ронандагӣ пурра ройгон буда маблағгузорӣ аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, аз тарафи ҳокимияти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳри панҷакент маблағгузорӣ карда мешавад, пурра ройгон мебошад. мо вақт дорем омада ҳамин курсҳои кӯтоҳмуддатро таҳсил намоянд то охири даъвата рафта соҳиби шаҳодатномаи ронандагӣ мегарданд ва ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон сафарбар карда мешаванд. барои насли ҷавон яке аз муҳимтарин мактаби обутоб хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар аст. маҳз дар ҳамин ҷо ҷавонписарон шуҷоату мардонагӣ омӯхта муқаддастарин арзиши ҳаёт, дӯст доштан ва содиқона муҳофизат кардани хоки поки ватани азизи хешро аз худ мекунанд. тарбияи ватанпарастӣ аз оила, кӯдакистон, мактаб оғоз шуда дар ҷомеа ниҳоят дар сафи артиши миллӣ рушд меёбад. чунони пешвои муаззими миллат сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон таъкид намуданд ба ҷавонони банангу номус ва худшиносу ватандӯст ва ҳар фарди банангу номуси миллат муроҷиат карда мехоҳам бори дигар таъкид намоям ки ба мардуми шарифи тоҷик ва ватани маҳбуби тоҷикистони соҳибихтиёр инчунин ба хотири ободии сарзамини аҷдодиамон, пешрафти давлати соҳибистиқлоламон, баланд бардоштани обрӯи он дар арзаи байналмилалӣ ва ҳимояи манфиатҳои миллат давлат бо дасту дилу нияти пок ва содиқонаву поквиҷдонона хизмат кардан вазифаи фарзандӣ ва қарзи имониву инсонии ҳар яки мо ва мақсаду мароми ягонаи мост. ман имрӯз дар ташкилоти ҷамъияти мададгори мудофиа имрӯз таҳсил карда истодам ва ман бо хоҳиши худам ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон сафарбар карда мешавам ва аз ҳамсолони худ хоҳиш менамоям ки онҳо ҳам низ омада қарзи шаҳрвандии худро адо намоянд. ҷавонон маҳз тавассути хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ обутоб ёфта ҳамчун ҳомиёни шуҷои ватан бо сари баланд ба назди волидони хеш бармекарданд. ёдовар мешавем ки санаи 3 апрели соли равон аввалин гурӯҳи ҷавонони синни даъватии шаҳру деҳотии панҷакент ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон сафарбар шуданд. хушбахтона соли равон шумораи ҷавонмардоне ки хизмати модар ватанро интихоб карданд зиёд мешавад. мо умед мекунем ки ҷавонмардони шаҳру деҳоти панҷакент бо ифтихори ватандорӣ дар маъракаи баҳории даъват бо сари баланд ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон шомил гардида қарзи муқаддаси шаҳрвандии хешро сарбаландона иҷро менамоянд. сафи номзад ва докторони илм меафзояд. боиси хурсандист ки сол то сол шумораи устодони унвондор дар донишкада меафзояд. соли 2023 низ барои устодони донишкада дар самти иҷрои корҳои илмию тадқиқотӣ соли пурбарор буд, зеро дар ин давра шумораи зиёди унвонҷӯён ва докторантон рисолаи номзадӣ ва доктории худро дифоъ карданд. чунин хабар медиҳад сомонаи расмии донишкадаи омӯзгории тоҷикистон дар шаҳри панҷакент. ин навбат санаи 1 апрел Наҷмиддинов Фирдавс, мудири кафедраи назарии иқтисодӣ ва идоракунии донишкадаи омӯзгории тоҷикистон дар шаҳри панҷакент рисолаи доктории худро дар шӯрои диссертатсионӣ назди донишгоҳи давлатии тиҷоратии тоҷикистон дар шаҳри Душанбе дар толори шӯрои диссертатсионӣ дар мавзӯи механизми ташкилии иқтисодии рушди соҳибкории хурд дар соҳаи хизматрасонӣ, назария, методология, амалия барои дарёфти дараҷаи илмии доктории илмҳои иқтисодӣ аз рӯи хизматрасониҳои тиҷоратӣ ва маишӣ баргузор гардид сарбаландона ҳимоя кард. инчунин ёдрас мешавем дар моҳҳои гузашта Худойназаров Меҳруҷиддин, Давлатов Давлат ва Ансоров Неъматулло низ рисолаҳои худро ҳимоя намуда номзад ва докторант шуданд. У нас в Пенджикенте появился доктор экономических наук. Это один из лучших наших преподавателей. И слава Богу, что он стал доктором наук. Теперь у нас в Пенджикенте есть свой доктор экономических наук. омӯзгорони донишкадаи омӯзгории тоҷикистон дар шаҳри панҷакент боз ҳам талош менамоянд то рисолаҳои номзадӣ ва доктории хешро ҳимоя намуда сафи чунин донишмандонро дар шаҳри панҷакент бештар намоянд.
ҳамёрони гиромӣ қадр, дар ҳафтаи нав барои ҳар яки шумо нахуст тани сиҳати бегазанд, бахту саодати баланд ва комёбиҳои дилписанд орзу намуда таманнои онро дорем, ки мо ҳамагон бояд ифтихори бузург ватани азизамонро дӯст дорем ва таҳти шиори Тоҷикистон ба пеш дар ободиву шукуфоии ин кишвари муқаддас саҳми арзандаи хишро гузорем.